Салому алайкум бародарон аҷа. Opel Zafira 2006 солаш, мотор 1.6, нархи мошин 1900 евро мондагиай, неки як цилиндрш кор намекунад. Асlan се цилиндр кор кардестай. Хай намедонам дар Тоҷикистон кадме бараша 600 сомонӣ ҳам хирида 600-700 дам метавона ремонтш кунад. Мошин тоза хушрӯай. Фақат ин проблемаш ки се цилиндр кор кардест, яташ кор накардест. 4 цилиндра ё наи мошин. Баъд инҷа ҷои шидаш 1700 еврош мегӯянд. ай даруншай мошин таинҷа хушрӯай. Радио ҳамаш дискай радиош хай короче ё заводской ай хичан механик рулаш